миллионер ба либоси фақирона духтарро мулоқот кард, аммо чизе ки дар ҷашни оиладоршавии онҳо рух дод ҳамаро дар ҳайрат монд. Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обунаша зангорро пахш намоед ва қиссаи аҷоиби имрӯзаро бо диққат ҳама каса тамошо мекунем. Рафтем. дӯстони азиз, чӣ тавре ки медонед, мо тӯли чанд моҳ аст ки ширкати Азия Маркетро ба шумо тавсия медиҳем ва имрӯз бошад мо барои шумо як хабари хуш дорем ки доруҳои гиёҳиро акнун шумо метавонед аз ширкати Азия Маркет бо тахфифи калони 25% ки то имрӯз набуд харидорӣ намоед. Доруҳо барои харобшавӣ ва фарбешавӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва хунукзадагӣ, барои ришу мӯи сар баровардан ва инчунин дигар доруҳои гиёҳӣ ки оригинал ҳастанд аз ширкати Азия Маркет бо ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран шумо мебинед аз номи канали Некатоб намуда метавонед дастрас кунед. Як чиз аётон набуред ки ин хел тахфифи калон ҳар рӯз намешава. Барои ҳамқа ин фурсата айдаст натиҳед. ҳамаи мо медонем ки орзуи як тӯи боҳашамат ва зиндагии бодабдаба орзуи ҳар як ҷавондухтар аст. Зиндагие ки ҳар як рӯзи он хотираи нав ва фаромӯшнашаванда аст. аз замони кӯдакӣ ҳар ҷавондухтаре чунин қиссаҳоро гӯш мекард. шояд ҳамон достонҳо барои пайдо шудани тасаввуроти духтарон асос дошта бошад. зеро ҳар духтаре дар замони кӯдакиаш ин қиссаҳоро ҳақиқат тасаввур мекунад ва ба он бовар мекунад. тасаввурот ва орзуе ки баъд аз пайдо шудани ин қиссаҳо дар дили духтарон пайдо мешавад ва ба зиндагии онҳо ҳам таъсир мегузорад, ба он андоза ки ин духтарон мехоҳанд дар ҳақиқат рӯзе шоҳзодае пайдо шавад ва ошиқи онҳо шавад. афсӯс ки баъзан вақт духтарон дар интихоби ин шоҳзодаҳо хато мекунанд, вале баъдтар мефаҳманд ки ба ҷои шоҳзодае мехостаашон ба чанги одамоне афтоданд ки онҳо бар ивази пулу мол ин духтаронро суистифода баранд. достони имрӯза дар бораи духтари ветнамӣ бо номи Ноянг Ван аст ки ба хулосае омад то барои ёфтани ишқи худ роҳи дигареро бисанҷад. ӯ ба як коргаре ошиқ шуд, аммо ин мард дар асл коргар не, балки як миллионер буд ва миллионер будани худро аз ин духтар пинҳон мекард. рӯзи тӯй бошад ҳама чиз фош шуд. лутфан то охири ин барнома бо мо ҳамроҳ бошед ва ҳама чизро мефаҳмед. Наянг худро мисли қаҳрамонони афсонавӣ тасаввур намекард. инчунин дар зиндагии худаш вуҷуд доштани мардеро лозим ҳам намедонист. аввалҳо дар синни наврасияш орзу дошт ки ошиқ шавад, аммо чун бузургтар шуд фаҳмид ки барои хушбахтӣ ба писарон эҳтиёҷ надорад. агар ба албоми аксҳои ӯ нигоҳ кунед, аз ин масъала дар ҳайрат намонед. Наянг хеле духтари зебо буд. ӯ дар оилаи оддие таваллуд шуд ва оилаи ӯ барои пайдо кардани маош сахт кор мекарданд. шояд таҷрибаи оила барои тасаввуроти ошиқона пайдо кардани ӯ бетаъсир набудааст. зеро дар ҳамсоягии онҳо писарони зиёде буданд ки ба намоиш додани маош ва сарваташон духтарони донишҷӯро ба худ ҷалб мекарданд. Наянг духтари соддае буд ва медонист ки оилааш пулу моли зиёд надорад. ӯ барои ёрӣ додан ба оилааш дар хонаи оилаи пулдоре кор мекард. писарони ин оила ба хотири сарвату боигариашон барои ҳар духтаре орзу буд. вале Наянг мехост дар дилаш касе дошта бошад ки ӯро мисли ҷонаш дӯст дорад, ҳатто агар он писар фақир бошад. то ин ки аз интернет писаре ба ӯ пешниҳоди дӯстӣ кард. ин кас солим ва ҷавонмард буд. барои ҳамин Наянг пешниҳоди дӯстии ӯро қабул кард. аз ин пешниҳод як муддат гузашт ва Наянг аз дӯстии наваш паёме гирифт. ин дӯсташ ба ӯ навишт: салом, ман ҳамаи аксҳои туро дидам ва фикр мекунам ки ҳардуи мо мисли якдигарем. чанд рӯз аз фиристодани ин паёмак гузашт. Наянг ҳанӯз ба паёмаки якум ҷавоб надода буд ки ҷавон паёми дуюмро фиристод. баъд аз муддате ин ду ҷавон бо ҳамдигар дӯстӣ самимӣ шуданд. аз он баъд онҳо ҳамеша бо ҳамдигар суҳбат мекарданд. ин паёмҳо ба мулоқот оварда расонд ва Наянг ба ин мард ошиқ шуд. 10 моҳ тӯл кашид то ин ки ҷавон ба Наянг таклифи оиладоршавӣ кунад. хостгории онҳо бо шукӯҳ набуд, вале ишқашон аз дуруғу фреб холӣ буд. барои онҳо сафарҳои бодабдаба лозим набуд, зеро ҳатто аз сайру гашт дар кӯча ҳам лаззат мебурданд. мард ҳам аз як коргаре буд ки баъди пардохтани иҷорапулӣ ва дигар хараҷоти пулӣ зиёде барояш намемонд. аммо ӯ инсони серталабе ҳам набуд. вақте Наянг ин ҷавонро бо падару модараш шинос кард, онҳо ин ҷавонро хуб қабул карданд. махсусан муҳаббат ва самимият дар оилаи Наянг ба дӯстонаш таъсир кард. ин ҷавон бо падари Наянг суҳбат карда шароити иқтисодиашро барои ӯ фаҳмонд. инчунин бо рафтораш ба ӯ нишон дод ки ҷавонмарди ҳақиқист. Наянг фикр мекард ки ин мард як марди оддист, зеро ӯ ҳамеша бо автобус ба ӯ мулоқот меомад. баъд аз мулоқот ҳам бо автобус бармегашт. ӯ мисли дигар ҷавонон бо мошини зебо ва телефони гаронбаҳо аз пайи шикори духтарон набуд. барои ҳамин Наянг ин ҷавонро аз ҷону дил дӯст медошт. ҳардуи ин ҷавонон рӯзи тӯйро маълум карданд. дар рӯзи тӯй оилаи Наянг фикр мекард ки як тӯи оддӣ барпо мешавад, аммо барои Наянг сюрпризи бузурге омода шуда буд. ҷавоне ки бо автобус ба дидани ӯ меомад ва дар хонаи иҷора зиндагӣ мекард.
мекард, дар асл як миллионер будааст. Ин ҷавон тӯли як сол буд ки худро аз наянг пинҳон карда буд, зеро мехост бифаҳмад ки наянг худи ӯро дӯст медорад ва на пулу молашро. Мард дар рӯ барои наянг ба зону ҳам шуда ба хотири ин пинҳонкориаш бахшиш пурсид. меҳмонон ҳам дар ҳайрат монданд. Тасаввур кунед ки худи наянг чӣ қадар дар ҳаяҷон монда бошад. арӯз домодро бахшид ва гуфт ки умедвор аст ки ишқи онҳо абадӣ бошад. домод роҳбари як ширкати муд будааст ки дар тамоми ветнам машҳур аст, вале бештар аз ҳама ӯ ба хотири ҷавонмардиаш машҳур аст. барои ҳамин ин мард хост занашро аз байни касоне интихоб кунад ки ӯро намешиносад. оиладоршавии онҳо бархилофи тасаввуроти ҳама бошукӯҳ гузашт. консерт бо иштироки сарояндаҳои машҳур, ороиши толор ва бо гулҳои табиӣ ва либосҳои арӯсӣ ки ҳамаро дар ҳайрат монда буд гузашт. наянг чунин чизеро ҳатто фикр ҳам намекард, зеро ӯ ба марде ошиқ шуда буд ки аз саҳар то бегоҳ дар корхона кор мекард, вале бо дидани ин чизҳо дар ҳайрат монд. ҳоло ин оила соҳиби ду фарзанд мебошанд ва ҳамеша ба гӯшаву канори дунё сафар мекунанд. аз аксҳои онҳо фаҳмида мешавад ки чӣ қадар хушбахтанд, вале духтари зебое ки ба коргари фақире ошиқ шуда буд, зани миллионери ветнамӣ шуд. хуб дӯстони азиз, метавонед дар ин бора фикру андешаҳои худро дар комментария бинависед. барои мо бениҳоят аҷиб аст. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.